мурғоби модар болои тухмҳояш ҳасту интизори фарзандҳояш мебошад. Тасодуфан дар байни тухмҳояш тухми қум меафтад. пас аз чанд муддат аз дохили тухмҳо мурғоби бачаҳо пайдо мешаванд. Аммо яке куллан аз боқимонда фарқ дошт. ӯро ба ҷуз модар касе дӯст намедошт ва бо унвони мурғобичаи безеб таҳқир мекарданд. мурғобичаи безеб ҳамеша бо худ мегуфт ки чаро бародару хоҳаронаш ӯро дидан намехоҳанд. ман ҳам мехоҳам мисли дигарон саршори меҳру муҳаббат бошам. мурғоби бача дар оғӯши модар будан мехоҳад, аммо муҳит ӯро саргардон мекунад. ӯ тасмим мегирад ки муҳиташро дигар кунад. бо азобу мушаққатҳои зиёд намояндагони табақаҳои худро пайдо карда ба орзуҳои худ расид. нерӯи бузурги ботинӣ бовари мурғоби бача буд ки муваффақ шуд. намоиши инклюзивии мурғобичаи безеб дар театри тамошобинони навраст ба номи Одилҷон Назаров аз ҷониби кӯдакони имконияташон маҳдуд дошта ба намоиш гузошта шуд. дар намоишнома кӯдакони маҳдудият дошта, намояндагони касбу кори гуногун, волидони онҳо ва устодони театри тоҷик ширкат доштанд. Сарбиноз дар нақши мурғобичаи безеб яъне нақши асосиро вазима дошт ва мегӯяд ки боварӣ надошт ки аз ӯҳдаи иҷрои нақш мебарояд, аммо хушбахтона тавоништ нақши асосиро возад. аз ин рӯ ба хулоса омада гуфт ки ҳамеша новобаста аз мушкилотҳо инсон бояд орзу кунад. Мои цели сделать то, что невозможно для меня. намоишнома аз рӯи асари Андерсон омода гардида дар муддати 6 моҳ кӯдакони имконияташон маҳдуд барои ба намоиш гузоштан омодагӣ диданд. Теймури Султон, коргардони театр ва кино, мақсади намоишномаро ба ташаккул ва рушди шахсияти имконияташон маҳдуд вобаста мекунад ва мегӯяд ки аз худ кардани матнҳои сценария ва офаридани нақш ба кӯдакон имконият дод ки худро байни ҷамъият эҳсос намоянд. тайёр кардани намоиш бо ҳамроҳи кӯдакони имконияшон маҳдуд ин аввалин таҷрибаи мо ҳаст. мақсади мо дар он аст ки яъне ин кӯдакон метавонанд бо нақш бозидан, яъне ки худашонро дар як қаҳрамон дидан, бо ин роҳ онҳо тезтар ташаккул меёбанд, тезтар гап заданро меомӯзанд. ва чӣ хеле ки дар ин таҷрибаи мо буд, як духтарак ки Сарвиноз ном дорад, ки ҳатто салом кардан намехост ҳамроҳи ман, яъне ки дар ҷамоат бошад, дар гирду атрофе ки одами бисёр бошад, гап задан намехост. ва имрӯз рӯи саҳна омад, рӯи саҳна сухан ронд ва фикр мекунам ки ҳамин хел чорабиниҳо, ҳамин хел таҷрибаҳо бисёр шавад. ин кӯдакони мо, кӯдакони имконияшон маҳдуд, худро баробари дигар кӯдакони солим ҳис мекунанд. намоиши мурғобичаи безеб аз ҷониби кӯдакон ва тамошобинон хуш пазирафта шуд. ҳатто бархе аз тамошобинон ашк рехтанд. пас аз намоиш устодони театр ва кинои тоҷик Сайрам Исоева, Умар Алиев, Набишер Пояндаев, Мирзо Умар Мирзоахмедов, Ҳошим Раҳимов ва дигарон андешаҳои ҷолиби хешро баён доштанд. ман баҳра бурдам, лаззат бурдам аз бозии бачаҳо ва мехоҳам гӯям ки бозии бачаҳо, духтарҳо, модарон, хоҳарон ҳунармандон. ман дар симои баъзеҳо ҳатто дидам шахсиятҳое ки қариб ки як калла аз ҳунармандони дипломдоре ки дар театрҳо кор мекунанд, як калла боло нақшҳояшон ижро карданд. ба мактабҳои таҳсилоти ҳамагонии алахту шаҳри Хуҷанд нишон дада шавад. манҳира ба манҳира. дар охир ҳамаи иштирокчиён бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Рангинкамон қадрдонӣ гардиданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Ганҷина Олимова барои барномаи иттилоотии Хабар.